کار در جمهوری لیتوا یعنی اروپا بعد 9 ماه میتونن که سفر کنن 120,000 ماهی январ آمدن باز ولایت نصف میشه که ҳамин амалиёт рейдҳое ки ҳастад зиндаву сарбаланд бошем бародаро худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. ҷои кор дар Литва даъват кардан дар ҳамин мавзӯъ суҳбат мекунем. лайк монен ва бо диққат то охирша тамошо кунем. бисёри нафарҳо ҳозир дар таҳти назорати Федератсияи Русия қарор доранд, яъне ки реестр меган 630,000 нафар муҳоҷир дар ҳамин рӯйхат ворид шудагиаст. ягон нафари шумо хоҳен фаҳмидан ки номи шумо дар ин рӯйхат ҳаст ё ин ки не, номери WhatsApp мебирояд, бинависен, мебинанд ин чиза. ба таваҷҷӯҳи шаҳрвандони ҷумҳурӣ расонида мешавад. кор дар ҷумҳурии Литва яъне Аврупо 40 нафар коргар лозим мебошад. сварщик, электрик, сантехник таҷрибаи корӣ на камтар бояд аз 1 сол бошад. баъдан доғи судӣ надоштан, донистани забони русӣ ва доштани диплом ё ки сертификат. иҷозатномаи иқомат яъне вид на жительство барои 2 сол дода мешавад. маош дар Литва аз 1500 евро сар мешавад. хоҳишмандоне ки мехоҳанд ба ин корҳо сафар кунанд ба Аврупо ба Литва метавонанд ки ба маркази матбуоти хадамоти муҳоҷират рафта муроҷиат бикунанд. лекин чизое ки мо гуфтем доштанатон ҳатмӣ аст, яъне ки диплом ё сертификат доштан, забони русиро донистан ва доғи судӣ надоштан. ва инчунин гуфта мешавад ки дар ҷумҳурии Литва 20 нафар коргари дигар барои ронандагии нақлиётҳои боркаш лозим мебошад. талабот таҷрибаи яксолӣ доштан, доштани ҳуҷҷати ронандагии CDE. музди маош аз 1900 евро сар мешавад ва хоҳишмандон барои иҷа кору фаъолият сафар кардан низ метавонанд ки ба хадамоти муҳоҷиратӣ рафта муроҷиат бикунен. агар ки мисол пур нашуда боша ана ҳамун спискаву ба қайдгирӣ метавонем барои кору фаъолият кардан сафар бикунем. лекин чизое ки мо номбар кардем, принсипу условияҳое ки ҳаст, ин чизоро аввал ба худтон як фикр кунен, мисол муқоиса бикунен, баъд муроҷиат кунен, беҳтарин мешавад. комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳо ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо границаи Қазоқистон сафар кардан бихоҳед, бо одамои боваринок рақамҳошон дар рӯи экран мебирояд. занг заден аз номи ма гап занед. як нафар нависонда: ассалому алайкум ака, раҳмати калон ҳамуқа ҳаракат мекунем барои ватанамон, барои мусофиро. акаи Сорбон, ҳаминам мегуфтед хизмати пулакӣ чанд сум? раҳмат пешакӣ. аз сабаби боло рафтани нархи нишондиҳанда дар соли 2025 57,000 сомон шудагиаст. ва раҳмат барои суханҳои нектон. мо ҳама ҷавоно, мо ҳама халқи тоҷик бояд ҳамеша кӯшиш кунем ки дар фикри ободӣ ва пешрафти ватан бошем. як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, нашоти гости частни ягон тағйирот ворид шудагиаст дар қонунҳои Россия? пешакӣ раҳмат ака. дар мавзӯи гости мигратсиони карта бале ворид шудагӣ астай. ҳозир касое ки гости медароянд 3 моҳ дар Россия ҳуқуқ доранд бесан. аз Россия ки берун баромадан баъди 9 моҳ ҳақ доранд ки боз вориди Россия шаванд. парвина нависондай: акаҷон ассалому алайкум, стажи ман аз соли 2011, мошини сабукрав. соли гузашта моҳи июл срокаш тамом шуда буд. алиш кардам. ягон роҳ дорад экзамин диҳам, дар шуғли аҳолӣ мешавад? экзамин барои чӣ дар назар дорем ва шумо стаж барои чӣ гуфта мегем? ҳамира пурратар бифаҳмонем. Сабуров нависондай: мара акам дирӯз омад ба поезд через Волгоград. 2-3 нафара гардондан. номшон дар рӯйхат дид бидан гардондан. дар рӯйхат бидан сабаб мешавад мегардонанд. бисёр вақтҳое мешавад ки бе причина мегардонанд. умуман гардондестанд ва бо эҳтиёт бошем. як нафари дигар нависондай: ассалому алайкум, ҳамин дар Тоҷикистон кай амнистия мешавад? мо аз пеши худмон мақсад информатсия надорем. мисол дар бораи ки информатсия нест, ҳеҷ чиз гуфтарам наметонем. лета нависондай: беҳтарин бародар, боши саломат. савол ба Россия рафта, 3 моҳ меҳмонӣ истода, баргардӣ ва чанд моҳ пас боз рафта метонӣ. пешакӣ раҳмат. тибқи тағйиротҳои нав дар соли 2025 баъди 9 моҳ метавонем ки сафар кунем. норов нависондай: ассалому алайкум брат, мошини шахсидам, алиш кардан дар корай? ҳамирам мегуфтем брат. агар ки шаҳрвандии Россияро дошта бошен ё ки вид на жительство дошта бошен, бале, иваз кардани права ҳатмӣ мебошад. як нафари дигар нависондай: ассалому алайкум бародари азиз,
акаи Сорбон созен саломатӣ хубай. Ман праваи русӣ дорум. Ман ҳозир дар Тоҷикистон. Мара депортатсия карданд. Ба права дахл надора. Илтимос ҷавоб тена кард. Яъне гуфтанӣ бошӣ ки правайтра аннулировать кардиян ё ин ки не, депортатсия ба ҳеҷ чиз дахл надора, бародари азиз. Олимов нависондай. Ассалому алайкум акаи Сорбон. Илтимос ҷавоб диҳед. Ман 4 низ спискада будам. 120 000. Моҳи январ омадам. Боз рафта метавонам Россия. 4 низ списка 120 000 то 5 феврала муҳлат дошт. Ва шумо моҳи январ пеш аз муҳлат баромадагӣ ҳастен. Бале бародар, метавонед ки шумо равен ба Россия дар ҳолате ки иҷозати ворид шидан додан, ҳуҷҷатҳоро қонунӣ кунен ва қонунӣ зиндагӣ ва кор кунен. Мақсад ягона рӯшоне ки карден, боз вероятност мешавад ки ҳамин амалиёт рейдҳое ки ҳастай дастгир карда депортатсия мекунанд. Зиндаву сарбаланд бошем бародаро. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.